дуруд шунавандагони азиз, хабарҳои охирини ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. дар давоми як рӯзи охир дар тоҷикистон як нафари дигар аз вируси корона фавт карда ва шумораи умумии мубталоёни коронавируси навъи COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон то ба ҳолати имрӯз 26 майи 2020 сол ба 3266 нафар расид. дар Тоҷикистон дар давоми як рӯзи ахир 166 ҳолати нави сироятёбии одамон ба вируси корона ба қайд гирифта шудааст. Хабар медиҳад дафтари матбуоти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамин тариқ шумораи умумии мубталоёни вируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон то ба ҳолати 26 майи 2020 сол ба 3266 нафар беморон расид. ғайр аз он дар давоми 24 соати охир дар кишвар як нафар гирифтори бемории COVID-19 фавт кардааст, аммо дар маҷмӯъ пас аз ворид шудани вируси COVID-19 ба Тоҷикистон 48 нафар дар умум токунун аз COVID-19 ба ҳалокат расидаанд ва шумораи умумии беморони шифоёфта низ 1417 нафар гуфта мешавад. дар Русия гашти низомӣ ё худ паради ҳарбӣ ба ифтихори 75-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ 24 июн баргузор мегардад. полки абадӣ бошад дар рӯзи дигар ба 26 июн таҳризӣ гардидааст. хотиррасон мекунем ки 9 майи соли 2020 аз пирӯзии Иттиҳоди Шӯравӣ бар фашизм 75 сол пур шуд. мебоист ки 75-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ имсол дар майдони сурхи Москав бо шукӯҳу шаомат ва бо иштироки сарони як қатор давлатҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегашт. аммо вируси корона ин ҳамаро ба ҳам зад. гашти низомӣ на танҳо дар Москав, балки дар дигар ҷумҳуриҳои шӯравии пешин низ ки ба ҳукми анъана даромада буд баргузор нагардид имсол. танҳо дар ин миён истесно шуд ҷумҳурии Беларус ки бо ин ҳама вазъи мураккаби ҷаҳон нигоҳ накарда, мақомоти Беларус гашти низомиро дар санаи 9 май баргузор карда буданд. шунавандагони азиз, шумо охирин таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия Сергей Лавров аз Тоҷикистон ва Қирғизистон даъват кардааст ки аз истифодаи нерӯ дар минтақаи сарҳадӣ худдорӣ кунанд. ҷаноби Сергей Лавров гуфтааст ки Тоҷикистон ва Қирғизистон аз истифодаи қувват дар сарҳад бояд худдорӣ кунанд. ҳамин тариқ Сергей Лавров омодагии худро дар миёнҷигарӣ барои ҳалли танишҳои марзӣ ишора кардааст. вазъият дар сарҳади байни Тоҷикистону Қирғизистон бори аввал нест. мутаассифона чунин муноқиша дар гузашта низ рух дода буд. мо даъват менамоем ки ҷонибҳо ба муколама биёянд ва барои ҳалли масъала сари мези гуфтушунид нишинанд. таъкид доштааст Сергей Лавров дар нишасти видеоконференсӣ вазирони умури хориҷии кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ. ёдовар мешавем ки охирин низоъ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи якшанбе ба вуқӯъ пайваста буд. нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хабар дода буданд ки ҷониби Қирғизистон созишномаҳои қаблан имзошуда бо Тоҷикистонро пайҳам вайрон мекунанд. созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ як созмони минтақавии байналмилалӣ мебошад ки фаъолияти он тибқи оиннома, таҳкими сулҳ, собот ва амнияти байналмилалӣ ва минтақавӣ, мудофиаи дастаҷамъона, истиқлолият, тамомияти арзӣ ва соҳибихтиёри давлатҳои аъзо мебошад. ба ин созмон ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия ва Тоҷикистон шомиланд. ҷумҳурии Ӯзбекистон 24 тона маводҳои доруворӣ аз ҷумла антибиотикҳо ба Тоҷикистон ҳамчун кӯмаки башардӯстона ирсол намуд. маводҳои мазкур дар ихтиёри мақомоти тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳри Душанбе гузошта мешавад ва ба беморхонаҳои пойтахт тақсим мегардад. қаблан Ӯзбекистон барои бунёди як беморхонаи муваққатӣ ба Тоҷикистон зиёда аз 120 контейнерҳои тиббии сайёр фиристода буд. ин беморхонаи сайёри тиббӣ дар майдони варзишгоҳи бофандаи назди Иттиҳодияи Истеҳсолии
масоҷии тоҷик бунёд гардидааст ва имрӯз баҳри беморон хизмат мерасонад. ҳамчунин дар доираи кӯмакҳои башарии ӯзбекистон 8 майи соли ҷорӣ 8 нафар табибони сироятшинос ва баландихтисоси ӯзбекистонӣ ки дар мубориза зидди вируси COVID-19 таҷриба доранд бо як ҳавопаймои низомии махсус барои мубодилаи таҷриба дар мубориза бо сирояти COVID-19 бо ҳамкасбони тоҷики худ ба Тоҷикистон омода буданд. шумо охирин таҳвилоти Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед ва як назаре низ ба Амрико мекунем. ҳукумати Штатҳои Муттаҳидаи Амрико тавассути Оҷонсии рушди байналмилалӣ USAID барои муҳофизати муҳоҷирон дар Осиёи Марказӣ ҳангоми пандемия аз COVID-19 $2 миллион ҷудо мекунад. пандемия аз COVID-19 садҳо ҳазор муҳоҷирони Осиёи Марказиро ба буҳрони гуманитарӣ ва молиявӣ оварда расонидааст. ин дастгирӣ дар доираи лоиҳаи татбиқшавандаи муҳоҷирати бехатар дар Осиёи Марказӣ аз ҷониби Watchdog International татбиқ мешавад ва баҳри дастгирии муҳоҷирон равона гардидааст. дар ин хусус Сафорати Штатҳои Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон хабар додааст. пас аз боздоштани парвозҳои байнулмилалӣ ба Вазорати корҳои хориҷии Русия, хориҷиён бо дархости кӯмак ҷиҳати муайё кардани шароити хати транзитии парвоз ва ташкили парвозҳои чартерӣ муроҷиатҳои зиёд карда истоданд. дар давраи пандемияи коронавирус аз 1 майи соли ҷорӣ то 19 майи соли равон 216 нафар шаҳрвандони хориҷӣ бо тариқи хаттӣ барои ташкили парвозҳои махсус аз Русия ба ватанашон аз Вазорати корҳои хориҷии Русия кӯмак дархост карданд. ҳоло Вазорати корҳои хориҷии Русия хабар медиҳад ки ҳама шаҳрвандони хориҷӣ бо тақозои вақт ва шароит ба ватанашон ба навбат интиқол дода мешаванд. таи чанд рӯзи охир ки аз шаҳрҳои Москав ва Санкт-Петербурги Русия ба баъзе аз кишварҳои узви Иттиҳодии давлатҳои мустақил парвозҳои чартерӣ анҷом дода шуда истодаанд ки дар ин миён Ҷумҳурии Тоҷикистон низ истисно нест. охирон парвози чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон субҳи имрӯз сурат гирифт ки дар он зиёда аз 150 нафар ҳамватанон, хусусан он нафароне ки дар боздоштгоҳҳои нигоҳдории муваққатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия мунтазири бозгашт ба Тоҷикистон буданд, интиқол ёфтанд. додситонӣ аз додгоҳи шаҳри Москав талаб кардааст ки шаҳрванди Штатҳои Муттаҳидаи Амрико Пол Уиланро ба 18 соли зиндон бо нигоҳдорӣ дар муассисаи ислоҳии низомаш сангин ҷазо таъин кунад. дар ин бора Интерфакс бо истинод ба адвокати Пол Уилн Владимир Жеребенков хабар медиҳад. Пол Уилн ки дар ҷосусӣ айбдор мешавад, дар охирин суханӣ талаб кардааст ки ӯро дар робита ба бегуноҳиаш додгоҳ сафед ва аз банди зиндон раҳо кунад. рӯзи душанбе мурофиат дар бораи парвандаи Пол Уилн дар додгоҳи шаҳри Москав баргузор шуд. ҳукми додгоҳ бошад рӯзи 15 июн эълон хоҳад шуд. қаблан баҳрнаварди амрикоӣ Пол Уилн моҳи октябри соли 2018 дар меҳмонхонае дар шаҳри Москав боздошт шуда буд. тибқи тафтишот флеш диске аз ӯ мусодира карда шудааст ки дорои маълумоти сирри давлатӣ мебошад. Пол Уилн ин айбро рад мекунад ва таъқиби ҷиноиро таҳриқ ва рабудани сиёсӣ номидааст. хишовандонаш таъкид мекунанд ки вай ба Москав бо даъват ҷиҳати ширкат дар маросими арӯсӣ рафта буд. Пол Уилн ба ғайр аз Амрико шаҳрвандии Канада, Ирландия ва Бритонияи Кабирро низ дорад. Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Русия ва хусусан сафири Амрико дар Русия Ҷон Салливан борҳо диққати мақомоти Русияро ба он ҷалб карда буд ки Пол Уилн дар зиндони Русия бидуни кӯмаки тиббӣ дар ҳабс нигоҳ дошта мешавад. Мақомоти Штатҳои Муттаҳидаи Амрико борҳо ба бегуноҳии Пол Уилн эътимод изҳор карда аз Русия даъват намуда буданд ки ӯро раҳо кунанд. моддаи ҷосусӣ дар кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия бошад ҷазоро барои то 20 соли зиндон пешбинӣ мекунад.
سامیان عزیز، آخرین تحولات تاجیکستان و جهان را در نشر امروزه خبرهای روز مستقیما روی موج رادیو ماجر شنیدید. سلامت باشید.